Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли паспичкои канали Хона ТЖ. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз 21 ноябр дар хизмати шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. Дар имрӯза навор якчанд хонаҳои фурӯширо пешкаши шумо мекунем. Бовардорам ба ҳар як шумо маъқул мешавад. ай ҳаматон хоҳиш мекунам наворро то охир тамошо кунед. Ядна лайк бепула бизанед. Кадомед ки меҳмони подписатаки зангулаи канал давсемон. боқӣ дар панел ало бошанд шербачаҳо наворро то охиша тамошо кунед. Беҳад навор дарозшагай. ай шумо фақат шербачаҳои дастгирӣ ай мо пешравӣ. Наворро то охиша тамошо кунед. ядна лайки бепула бизанед. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хонаи аввали мо 4 комната 10 сотиқ замин. хона қарор дорад дар ноҳияи Сино. нархи хона 390 000 сомонаки бо арзон мешавад. дар ҷо соҳиби хона қай карда чихел ки дастур бинед. хона ремонтши евроремонт, телевизор зарги. хона мега 100% тайёр ага парда марда. кадоми харидор мега қати ҳамаш ин чиз ҷораш мехара мега. хона мега дастурашна фурӯхта мешава мега. об свет мега ҳамаш паст мега. ҳуҷҷатҳои хона 100%. марҳамат кадоми хонахари конкрет номери соҳиби хона дар зери навор мемонам. бадуроед тамошо кунед, занг бизанед, бо қатон савдо мекунам. хуб дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам меҳнатҳои ма қадрдонӣ кунед. аммо ядна лайк бепула бизанед. кадомед ки мемонӣ подписатаки шербачаҳо аз шумо як дастгирӣ. як урга салом алейкум бародари азиз, подписчикои муҳтарам. бахши шербачаҳо як дақиқа вақтона мегирем. оиди бозӣ 250 рубламон кам тарак маълумотонтум. бародари азиз, дари бозӣ 2950 дона калисваи билет, 67 конверти пли, ҳанасета шоҳҷоиза, глани шоҳҷоизаш мл мешава. мл объёми 2.8 цилиндра автомат д плюс 1 сол танировка, 1 сол ҳуҷҷат. диюмш брабус мешава, брабуси ҳодиса. саб сафед, бахти сафед, мандарин салон, кожни салон ай бародари азиз, 4 диска баллони нав, бензини холи автомат. 702 мешава, 2003 мотор инжектор, салончашам тоза, ана 4 диска баллони нав. боло да WhatsApp Сбербанк камерон поёнда Душанбе сити. бахти хитона бисанҷем бародари азиз, ба наздикӣ финал шав, билеташ кам мондага, айним зиёд билетоша фурӯхтем. боқӣ дар панаи алло бошед, ҳатман лайкҳои бепула бизанед. охири анами видеои мошинбозорда старчанд мемонам. дарин берин ҳамаш ҳастай тамошо кунед, маҳқултон шид. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 4 комната 5 сотиқ замин. хона қарор дорад дар ноҳияи шониёни шаҳри бохтар. нархи хона 220 000 сомонаки бо арзон мешавад. дар ҷо соҳиби хона қай кардаки чихел ки дар сурат бибинед. хона гирдиш маҳкам, об свет ҳамаш пастанака. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. хонаро мега ремонт олӣ, треза часпондагӣ, дарпар ҳамаш 100%. марҳамат кадоми хонахари конкрет на ҳуҷҷатҳои хона 100%, ҳамаш документални данҳо мекунам. хонахари конкрет набошед, занг бизанед, бо қатъи савдо мекунам. хуб дӯстони азиз, хонаи навбати мо 4 комната 15 сотиқ заминаки чихел ки дар сурат мебинед. хона кӯнай, кадоми хонахари мегири ҷошта хона мекунӣ, мечапаш мекунӣ, агар вариант агар чиз боша. агар хонааш катуш задагӣ дарозасино часпонда, хай чихел бинед, точкашам точкаи калонай, гирди хона маҳкама. мега об свет, мега ҳамаш пастанака. ҳуҷҷатҳои хона 100%. марҳамат кадоми хонахари конкрет наед. нархи хона 105 000 сомонай. хона қарор дорад дар ноҳияи воситаи вилояти хатлон. номери соҳиби хона дар рӯи экран мемонам, бидроед тамошо кунед, занг бизанед, бо қатон савдо мекунад. шербачаҳо аз шумо хоҳиш мекунам дар зери навор фикри хуби хитона бинависед. кадомед ки мемонед подписатаки зангулаи канал давсемон. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати мо чихел ки мебинед, хонаи кӯна, точкашам точкаи калона 6 сотиқай, ду комната хона сохтагии хай, хона солиш кӯна. хона қарор дорад дар гулистони қайрақум, вилояти суғдай. нархи хона 70 000 сомон. ай бародаро ки чихел ки дар хеле хонаҳои арзон дар ягон канал намеёбед беғайр аз канали ман. номерои соҳиби хона дар рӯи экран мемонад. чихел ки мебинед, ай бараш битон рехтагӣ тайёр аз ҷои хонаҳо. кадоми хонахари конкрет наед, занг бизанед, бо қатъи савдо мекунам. номерои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастад. шербачаҳо ба хотири ҳамин хонаи арзон ҳама каса ядна лайки бепула мезанед. кадоме ки мемонед подписатака дили хохоната дар зери комментария бинавис. ҳатман дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунем. мо ай рӯи комментария хонда навор мекунем бародаро.
خوب دوستای عزیز، خونه نوبتی ما یک اتاج دو کمرته خونه خیلی زمینیه. 3 سوتیق مساحت زمین در روزش چسبوندگی خونه ریمونتش میگن. خونه قرار دارد در دهه رودپرور. نرخ خونه 400,000 سومون رودپرور شهر دوشنبه در خونه. نرخ خونه 400,000 سومونه که با ارزان میشود. در اینجا صاحب خونه خی کرده که خی چخیر که میبینه خونه بسیمین بلوک توالت بانیا همش کدگی میگن. گردی خونه محکمه مرحمت کدام خونه خری کنکرین دستروش نگاه فروخته میشه. آب سویر نگاه همش پستین که حجت خونه نگاه 100% توچکاش میگه توچکای خوبه میگه. مرحمت کدام خونه خری کنکرین نمره صاحب خونه در زیر نهار میمونم. بدون تماشا کنه زنگ بزنه با ارزان میکنم یادونه لایک بپلا همه کسا میزنه نهار توقش تماشا میکنه. سلام علیکم برادرای عزیز و جان، خوش آمدیم به کانال دویومی ما توب ماشین ها. Production of Behuni. ҳазор омад барои дастгирӣ барои боваритон шербачо бо дастгирии шумо старти бозӣ нави 250 рублаи худмона сар додем. اگر همین آور شیربچه ها 1000 دونه لایک بگیرد 10,000 خوش میکنم. اگر 2000 بگیرد 20,000. با هم خاطر شیربچه استاپ که یک تا لایک به پلا بزن سستف تماشا که راحت شد. Now you hear the Dehkoni. Dehkoni on the beat. سلام علیکم برادرای عزیز جان، خوش آمدیم به کانال دویومی ما توب ماشین ها. ҳазор омад барои дастгирӣ барои боваритон шербачо бо дастгирии шумо старти бозии нави 250 рублаи худмона сар додем. дар ин бозӣ 3 та шоҳ-ҷоиза 67 конверти пулӣ. нархи билет 250 рубл, количествои билет 2950 дона. шоҳ-ҷоизаи бозимон анами эмел мешавад. объёми 2.8 автомат 4 электро ҳодисаи бародари азиз 1 сол танировка 1 сол ҳуҷҷат. дем шоҳ-ҷоиза барабус мешава сафед бахти сафед объёми 3.5 автомати мандарин салон ҳамаи ҷош кор мекунад. семиш 010 мешава бародари азиз. солиш 2003 мотор инжектор 4 электро салончаш тоза дискабалной навқатӣ. хулас гап аз ёд намекунем. 3 мошин 67 конверти пулӣ финалша паго аниқ мекунем бародари азиз кадом рӯз мешава. ана бахти хитона бисанҷем поён да WhatsApp Сбербанк ҳама 60 10 дона ай 10 дона 1 дона падарка ай 100 дона 10 дона. марамат састафа тамошо кунед, ҳатман лайкора бизанед. агар 1000 дона лайк бигирад 10,000 дар бозӣ хуш мешавад. 2000 бигира бародари азиз 20,000. ҳамон қадар лайкотон зиёд шава, ҳамон қадар конверт пулӣ зиёд мешавад. дар панои Аллоҳ бошед. састафа